Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Боз як рӯзи тамрини наврасони шаҳри Мухтар дар варзишгоҳи Тимҳумид. Пас аз мусобиқа хотиррасонтон мекунем. Дар мусобиқа 9 та тилло, 12 та миқра омад ва 2 та камарбанд. Хоб як экскурсия кунам зала. Хоб шурӯъ мекунем. Инаҷа Ассалому алейкум. Я раздевалкаи кӯдакон аст. Ҳар як наврас бахча шикафчик дорад. Чанд қашид машқ мекунӣ? 3 моҳ. Ту чӣ? Чанд қад? Ту чӣ? 2 сол. Молодец. Ту чӣ? 5 моҳ. Молодец. Чай номад? Абубакр. Ай ту чӣ? Пошаев Абдулло. Молодец. Ту чӣ? Абубакр. Ту чӣ? Фирдавс. Фирдавс. Инстаграм наврасон осера медонӣ? Наврасона бадса сакагӣ? Офарин. Ту чӣ? Молодец. Ту чӣ? Молодец, молодец. Дӯстони азиз, ин подписчикои наврасон осер баъд шогирдои азизам. Ҳозир раздевалка шахра нишонтон додем. Инҷа кабинети тренерай. Инаҷа душивая. 3 та душивая дорад, 2 та ҳоҷатхона дорад. Хуб, дар инаҷа пасаи машқ душ мекунанд бачаҳо. Меянд дар инҷа мӯи сарошона қоқ мекунанд. Хай. Инҷа хел салому алейкум. Деталак филан. Рафтем. Хуб. Инҷа ресепшенай. Администратор иштагай Наҷмиддин. Родителё, ҷои родителё инҷа. Хуб, кубрем. Чӣ нишон додесай? Устод. Обгарда махкам кард, контрол карда сабиби. Рихёли қаб дар бо. Фаҳмо? Нафас танг мешавад, шоҳар там мекунам, дастаи кор мекунам, пучара мехезонам. Пучара хезондам, дасти чапа дар плеч мемонам, фаҳмидед? Даста ақиб мекунам, давлени метам. Давлени додам, ҳамин тарафи зазор то метим хима. Раст. Фаҳмо? Резка лягушка контрол дамерам. Контрола гирифтам. Сразу ма ҳамин даста пробай балимо мекунам, фаҳмидед? Барои ки вай метуна таза толча дурора калир кара. Дидӣ? Бо обратно метунам. Закрити гарда ма ғалтам. Фаҳмо? Бара ҳамка шумо бачаҳо ҳаракат мекунед, ҳамира зод накор кунед ки што баливои димаш успед кунед. Фаҳмо? Нигоҳ кардем. Я болга мерем. Рафтак. Маҳкам карда. Дидӣ нафасам танг шудиста. Резка шумо чӣ кор мекунед? Мехезед, пучара пеш мебинед. Ҳамин дасти ки қадай плеча меҷиқед. Дидӣ? Китфа меҷиқи, чтоб давлени пуча дашава, фаҳмидӣ? Баъд ҳамин тарафи зазор резка то мехӯрем, каленко кардем мештем на раз. Лягушка контрол да мегирем соперника. Баробари контрол гирифтан ҳамин сара дидӣ? Ҳамин дасти ки наздикай, ҳамин сина. И дасти чапам пишти гарданаш кардӣ. И супер, ки дака хина мепартоем. Сара хам мекунем, анакондаш мегирем, задуштиш мекунем. Охиро боришо мекунем, бачаҳо агар кинес хоб мекунем. Остона, куса аҳамияти. И кади кор кунед, там нигоҳ истодем, гард маҳкамай, задачаи ира, биде задачаи мара. Фаҳмо? Даста қабдагия нигоҳ. Трихголи гирифтак, нафас уже танг шид, гап задан дига хишид, дидӣ? Резка пучара хезондум, дасти чап кард китфа ҷиқидам ки камтар давлени пуча шава. Баробари ҷиқидан ҳамин тарафи зазор то метиём. Фаҳмо? даста дидӣ? Резка лягушка контрол. Ай момент истифода вақти диста пеш бурдум, никад диста мехезонам. Капитон резка, ина меҷиқим ки ҳамин таза то худбана вақта бо гарда нағам. Або обратно анакондаш мегирем. Este mama con cadere.
بچه این نگاه کنید азиз я 4 та сухан я 4 та савол буд. Ассалому алейкум. Яким савол ҳамае ки барои обуначҳои наврасоно се бисёр обуначҳода интересна ки акаи азиз чанд сол шид дар ҳамин кор машғул аст. Яким савол ҳамае ки аз соли чанд азизҷон шумо ба ҳамин кор машғул ҳастед? از سال 2000 گرفته 19 سال کردیم ما اینکه مربی روی با روزی معطل بودیم بعد از سال 2016 17 با مربی مشترک داشتیم یعنی عموما یعنی توی قریب 10 12 سال میشه که هم توی مربی در همین نمود کار فعالیت میکنیم. این کسب ای فهمیدم که ای پدرتون کسب پدری است. کسب پدری. نام پدرتون؟ جان حمیدو. این زوده همین شهر بختر ها؟ عزیزجان خیلی در یک هفته چند روزه مشق تمرینی مشق ما در یک هفته 5 روزه شنبه تا جمعه مقصد هر روز اطرافمون مثال از هر یک نمود میشه که برای که ما با صنعت مربی مشغولیم هر روزه تقسیم کردیم مثال روزهای شنبه ما بوکس تمرین میکنیم سه‌شنبه والی برده چهارشنبه بوکس های موای یعنی دست پیش سنوکر پنجشنبه گریپلینگ جوجیتسو و جمعه با رقابت ها سپارینگ. در یک روز تمرین چند کس میگن تقریبا؟ در یک روز اگر حساب کنیم زیاده از 100 100 نفر. ای شما یکم و دیگه در نظر دارین؟ یکم گروپ دیم گروپ ها؟ یکم گروپ که ساعتی چند تا چنده؟ ساعتی 5 تا 7. دیم گروپ ای 7؟ نوراسون ای 5 و یعنی کلاسون ای 7 بعد دیوزی تایید چکله برای مسابقه آینده 15 ای کس دکتر اینم شاگردی عزیز تیاری رو برای مسابقه آینده مدت دسمکه مسابقه در هفته سه هفته دیگه مونده تیاری دسمکه کدام تجربهش کمای مونده سنت کی یاد گیرنکه کدام یک تیاری کمتر دو مهارت چه بالان کرده است شب رزولتات شما در مسابقه که ما تیاری نیستیم در کجا میشه مسابقه و در کجا میشه و کدام نمود مسابقه باید با صنعت مهران محبوب مقطع غیر کسبی میشه و این سال در تو آبرسونا در شهر سامه وارد میگرده خب مکانش با فکر خطا نکن در چی جزیره دانشگاه میگه در اون مجموعه هست چندم دا؟ 17 январ. ва дӯстони азиз кадоме дар шаҳри душанбе зиндагӣ ва фаъолият мекунад кадоме метавонад марҳамат биёд хеле ки на устод гуфтанд дар ҳамун толори варзишӣ мусобиқа баргузор мегардад ҳамата интизорем ягон чи гуфтанӣ барои подписчикои наврасон осе саломат бошонава дастгирӣ кунанд ҳама намуд варзиш сакрад агар ҳар як обуначиам варзишгара дастгирӣ кунад мо метавонем ки варзишгар бо ҳаракат мекунад мотиватсия мегирад бо мумкин хатогоҳ эҳсос карда ва қуллаҳои баланд расад муҳим дастгирӣ аён мақсади асосии шумо барои таълиму тарбияи фарзандон мақсади асосия ака барои баъд дур шавона кард тарбияи созовон фарзандбардор шавона кард об рӯи миллат рӯи падар модар чона босанд зӯдтар баланд дар ҳамин хеле мо як 4 савол гуфтем азизҷон аз 4 савол гузашт ҳамин хеле случай буд ки шогирдои шумо дар берун ҷанг мекунанд мақсад якдигар хатӣ акаро гап
хато ёшам наврасам хато мешаване ки сиёсати мо аввал ҳамяе ки мо чизе ки дар ҷамъия меомӯзем сиёсати мо ҳамяе ки дар берун мо бояд истифода набарем барое ки мо варзишгарем аз берун аз хулигану яъне берунҳои қадимча бояд фарқ кунем варзишгар вазифааш дигар чиз аст дар берун ҷамъкарда месафад варзишгар бояд акар ҳаракати карда дар майдон дар вериша нишон диҳад парчаро бояд бигирад зинда бош азизон. Хай бо ягон саволи дигар дар зеҳнам омад, бо ҳатман савол метавонам. Раҳмати калон. Хоб дӯстони азиз, бо шумо будем Дилшод, медиабари Наврасон Осет дар Инстаграм дар шаҳри Бухтор ва сармураббии дастаи Тим Ҳомидов дар шаҳри Бухтор азиз. Бо мо бошед дӯстон, лайк, комент, подписатсия фаромӯш нашавад.